маорифро омили муҳимтарини таҳкими давлат ва наҷоти миллат мешуморанд. бунёду навсозӣ ва таъмиру таҷдид намудани муассисаҳои соҳаи маориф мин ҷумла муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, кӯдакистон, мактаб-интернат, литсей, гимназия ва амсоли он маҳз барои рушди ин соҳа замина мегузорад. ба ҳамин далел ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба рушду инкишофи соҳаи маориф ва илм, сатҳу сифати донишандӯзии хонандагону донишҷӯён дар ҳама зинаҳои таҳсилот, сифати тайёр кардани кадрҳои баландихтисосу унвондор таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мекунад. дар ин замина шароити мусоид барои ба таълиму тарбия фаро гирифтани наврасону ҷавонон дар муассисаҳои таълимӣ имконоти фароғ фароҳам оварда мешавад. ба иттилои масъулони раёсати сохтмони асосӣ назди вазорати маориф ва илм, тибқи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 30 декабри соли 2021 дар хусуси тадбирҳои иҷрои қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи буҷети давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2022 аз ҳисоби маблағҳои мутамаркази асосӣ ба вазорати маориф ва илм барои сохтмони иншооти соҳаи маориф ба андозаи 30 миллион сомонӣ маблағ пешбинӣ гардидааст. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон рушди соҳаи маорифро яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати иҷтимоии давлат мешуморад ва дар баробари таъмин гардондани рушди иҷтимоии иқтисодии кишвар ҷиҳати ба талаботи замони муосир ҷавобгӯ гардондани ҳамаи бахшҳои иқтисодии кишвар алахусус соҳаи илму маориф диққати пайваста зоҳир намуда ва дар самти сохтмону азнавсозии муассисаҳои таълимӣ пайваста тадбирҳои зарури амалӣ карда мешавад. ва соли равон дар доираи буҷети давлатӣ ва соҳаи маориф барои сохтмону азнавсозии иншооти соҳаи маориф ба маблағи 30 миллион сомонӣ пешбинӣ гардидааст ва дар доираи маблағи мазкур сохтмону азнавсозии 30 иншоот ба нақша гирифта шудааст. айни замон дар иншооти ба нақша гирифта сохтмон идома дорад ва дар назар дошта шудааст ки то саршавии соли нави таҳсил аз ҳисоби маблағҳои мазкур сохтмони 3 муассисаи таълимӣ барои 730 ҷойнишаст, 1 бинои коллеҷи ҳунарҳои мардумӣ ва 4 бинои толори варзишӣ дар назди муассисаҳои таълимӣ мавриди истифодабарӣ қарор дода мешавад. соли равон дар доираи номгӯи иншооти мазкур сохта ба истифода додани бинои муассисаи таълимии рақами 13 барои 240 ҷойнишаст дар деҳаи дашти ноҳияи кӯҳистони мастҷоҳ, бинои муассисаи таълимии рақами 43 барои 240 ҷойнишаст дар деҳаи ҳуснободи ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ, бинои муассисаи таълимии рақами 18 барои 240 ҷойнишаст дар деҳаи Шибанаи ноҳияи Тимурмалик, бинои коллеҷи ҳунарҳои мардумӣ барои 320 ҷойнишаст дар маркази шаҳри Истарафшан, бинои толори варзишӣ дар назди муассисаи таълимии рақами 47 деҳаи Нилкон ва бинои толори варзишӣ дар назди мактаб-интернати санатории ноҳия Рӯдакӣ, бинои толори варзишӣ дар назди муассисаи таълимии рақами 28 деҳаи Навободи ноҳияи Шӯғнон ва таҷдиду барқарорсозии толори варзишии муассисаи таълимии рақами 2 дар ноҳияи Тимурмалик ба нақша гирифта шудааст. аслан маблағҳое ки аз ҳисоби бюҷети ҷумҳуриявӣ пешбинӣ мегарданд, инҳо барои иҷрои қарору супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, нақшаи чорабиниҳои сафарҳои кории пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон ва шаҳру ноҳияҳо ва инчунин амалисозии барномаҳои давлатӣ равона карда мешавад. тамоми қаламрави кишварро дар бар мегирад. айни замон дар вилояти Хатлон сохтмони 7 иншооти соҳаи маориф, дар вилояти Суғд 10 иншоот, дар вилояти Бадахшон 2 иншоот ва дар шаҳру ноҳияҳои тобаи ҷумҳурӣ 9 иншоот сохтмони онҳо идома дорад. норасоии муассисаҳои таълимӣ бештар дар маҳаллаҳои навбунёд ки онҳо бо сабаби афзоиши шумораи аҳолӣ бунёд мешаванд
ба мушоҳида мерасад. одатан таълимгирандагон барои дастрасӣ ба мактаб масофаҳои зиёдеро тай мекунанд то соҳиби хату савод гарданд. бо мақсади фароҳам овардани шароити мусоиди таълимӣ барои хонандагони муассисаҳои таълимии вилояти Хатлон, лоиҳаи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи барномаи давлатии рушди муассисаҳои соҳаи маорифи вилояти Хатлон барои солҳои 2022-2028 омода гардида ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод шудааст. дар доираи ин барнома кадом мушкилот баррасӣ хоҳад гардид? дар доираи барномаи мазкур сохтмону азнавсозии 350 муассисаи таълимӣ ба нақша гирифта шудааст. барномаи мазкур се займа тақсим шудагӣ аст. Займаи як сохтмони муассисаҳои таълимие ки дар ҳолати садамавӣ қарор доранд. Займаи ду сохтмони муассисаҳо дар деҳаҳои навбунёд ва деҳаҳое ки шумораи аҳолияшон зиёд шудаасту ба ҷои нишасти иловагӣ ниёз доранд. ва займаи се таъмир ва таҷдиду азнавсозии он муассисаи таълимие ки дар замони шӯравӣ ба тариқи типӣ сохта шуданд ва ба таъмири куллӣ ниёз доранд ба нақша гирифта шудааст. воқеан он дурнамо ва масъалаҳои муҳиме ки дар барномаҳои рушди соҳаи маориф мавриди баррасӣ қарор дода мешаванд, агар пурра иҷро шаванд, қадам ба қадам камбуди муассисаҳои соҳаи маориф ва дигар мушкилоти ҷойдошта ҳал мешаванд. сабаби асосии татбиқ нашудани барномаҳо ин дарёфт накардани сарчашмаҳои маблағгузорӣ мебошад, таъкид медоранд масъулони соҳа. ҳар як барномаи давлатие ки қабул мешавад ва он масъули иҷрои худро дорад ва дар мавриди маблағгузорӣ кардан ва дарёфти сарчашмаҳои маблағгузорӣ чӣ аз ҷониби сармояи хориҷӣ бошад ва чӣ аз ҷониби сармояи дохилӣ ва дар мавриди маблағгузорӣ гардидани он барнома албатта амалӣ карда мешавад. барои як сохтмони муассисаи таълимӣ ба нақша гирифта мешавад, он лоиҳакашӣ карда мешавад ва дар асоси лоиҳакашии он ҳуҷҷатҳои лоиҳа сметави иншоот омода мегардад ва аз ташхиси давлатии сохтмон гузаронида мешавад. ва дар вақти аз ташхиси давлатии сохтмон гузаронида арзиши лоиҳавии иншоот муайян карда мешавад ва он маблағҳое ки равона мешаванд ба сохтмони иншоот дар асоси озмун қолибӣ дар асоси озмун оид ба интихоби ташкилоти пудратӣ гузаронида мешавад ва пудратчиён дар он ҷо интихоб мегарданд ва маблағгузорӣ дар доираи лоиҳа мешавад. ёдовар мешавем ки дар якҷоягӣ бо маблағҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва шарикони рушд дар соҳаи маориф оид ба дастгирии татбиқи стратегии миллии рушди маорифи ҷумҳурии Тоҷикистон бунёди 73 муассисаи соҳаи маориф дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ ба нақша гирифта шудааст. ва айни ҳол як қатор муассисаҳо бунёд шуда дар баъзаи он корҳои сохтмонӣ бомаром идома дорад. аслан дар доираи сохтмону азнавсозии иншооти соҳаи маориф дар назди вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон то маркази татбиқи лоиҳаи сохтмон ва муҷаҳҳазгардонии мактабҳо ва гурӯҳи татбиқи таҷдид ва идомаи сохтмони мактабҳо фаъолият мекунанд. аз ҳисоби гурӯҳи татбиқи лоиҳаи таҷдид ва идомаи сохтмони мактабҳои миёна сохтмону азнавсозии 73 иншооти соҳаи маориф ба нақша гирифта шудааст ки аз ин шумора сохтмони 68 бинои муассисаи таълимӣ ва сохтмони 5 бинои маъмурии шӯъбаҳои маориф ба нақша гирифта шудааст ва айни замон лоиҳаи мазкур дар марҳилаи амалишавӣ қарор дорад ва сохтмони иншоотҳо идома дорад. дар назди вазорати маориф ва илм маркази татбиқи лоиҳаи сохтмон ва муҷаҳҳазгардонии мактабҳо фаъолият мекунад ки маркази мазкур дар доираи ин лоиҳа сохтмони 34 иншооти соҳаи маориф ба нақша гирифта шуда ва дар ин давра сохтмони 25 муассисаи таълимӣ пурра ба анҷом расида мавриди истифодабарӣ қарор дода шудааст ва дар 4 иншооти дигар корҳои сохтмонӣ дар арафаи анҷомёбӣ қарор дошта, дар 5 иншооти дигар корҳои сохтмонӣ тибқи нақша идома дорад. бунёди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 53
дар кӯчаи Раҳимӣ, чили ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе маҳз дар асоси сарчашмаҳои маблағгузории зикр гардида ба роҳ монда шудааст. лоиҳаи мазкур аз ҷониби Пажӯҳишгоҳи илмӣ ва лоиҳакашию ҷустуҷӯи Саниёс таҳия гардидааст ва он дар масоҳати 0,178 гектар сохта мешавад. корҳои сохтмониро ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди ҳамсафар ба ӯҳда дорад. طبق دستور سپارش‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت محترم امام علی رحمان با شریکان گلوبالی انشاءات مذکور مبلغ‌گذاری کرده شده است. عین زمان ساختمان انشاءات مذکور در روشنه دوم قرار دارد. انشاءات مذکور عبارت از 5 بلاک بوده 4 روشنه میباشد. در یک بست برای 1200 خواننده پیش بینی کرده شده است. انشاءات مذکور ماه فوریه سال 2022 ساختمانش را آغاز کرد و ماه سپتامبر سال 2023 پورا ساخته به استفاده می‌دهد. مؤسسه ها باید با طلبات های قاعده های معیاری ساختمان جوابگو باشند. حجم صنفخانه ها برای جای نشست طلبا باید طبق استانداردهای بین المللی باشند. برای یک خواننده عین زمان 2 متر کوادراتی پیش بینی کرده شده است. عین زمان صنفخانه ما دارای 48 متر کوادراتی می باشند که برای 24 خواننده پیش بینی شده است. 3 برآمدگاه داریم که طلبات‌های ضد سوختاری و همه طلبات‌های معیاری قاعده ساختمانی را به نظر گرفتند. و عین زمان در انشاءات زیاده از 50 نفر ساختمانچی‌های محلی فعالیت کرده هستند. дар лоиҳаи муассиса 50 синфхона, хусусан синфхонаҳои фаннӣ, лабораторӣ, маҷлисгоҳ барои 490 ҷойи нишаст, толори варзишӣ, китобхона, ошхона барои 260 ҷойи нишаст ва дигар талаботи зарурӣ пешбинӣ шудааст. он сохтмон иншооте ки дар асоси лоиҳа аз ҷониби буҷети давлатӣ, аз ҷониби сармоягузорон ва шарикони руш сохта мешавад, дар онҳо албатта бо назардошти он тамоми шароитҳое ки муқаррар гардидааст сохта ба истифода дода мешавад ва дар он муассисаи таълиме ки ба тариқи комплексӣ сохта мешаванд, дар онҳо ҳам толорҳои варзишӣ, толори маҷлисгоҳ, ошхона ва кабинетҳои фаннӣ аз қабили кабинети фанни химия, физика, биология, синфхонаи компютерӣ, технологияи меҳнат барои духтарон ва писарон тарҳрезӣ мегардад ва дар амал онҳо сохта мешаванд ва бо таҷҳизоти зарурии таълимӣ муҷаҳҳаз гардонида мешаванд. албатта он бинои иловагие ки дар назди муассисаҳои таълимӣ сохта мешавад аз ҷониби соҳибкоронони шахсони саховатпешава ба тариқи ҳашар, инҳо аслан бинои таълимӣ барои аз байн бурдани норасоии ҷойи нишаст аст ва дар ин биноҳо пешбинӣ намегардад. инҳо бинои иловагии таълимӣ ҳастанд. он биноҳое ки пурра комплексӣ сохта мешаванд, дар инҳо пурра бо таҷҳизоти зарурӣ таъмин карда мешавад. ба ғайр аз муассисаи мазкур, инчунин дар дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ корҳои сохтмонӣ дар муассисаҳои соҳаи маориф, ба хусус шӯъбаҳои маориф, муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ идома дорад. ёдовар мешавем ки дар доираи татбиқи стратегияи миллии рушди соҳаи маорифи ҷумҳурии Тоҷикистон ва бунёд гардидани 73 иншоот 17456 ҷойи нишаст дар як баст фароҳам оварда мешавад. гурӯҳи татбиқи лоиҳаҳо ва таҷдиди сохтмони мактабҳои миёна дар 18 шаҳру ноҳияҳо зиёда аз 73 иншооти мазкур ба назар гирифта шуд. муассисаи бузургтарини дар шаҳри Душанбе аст барои 1200 хонанда
дар шаҳри Турсунзода аст барои 640 хонанда ва дар ноҳияи 5 барои 640 хонанда пешбинӣ шудааст. Ва дигар 5 иншооти дигар шӯъбаҳои маориф дар ноҳияҳои Дӯстӣ, Темурмалик, Шамсиддин Шоҳин, ноҳияи Ҷайҳун ва як раёсати маориф дар ноҳияи Данғара пешбинӣ шудааст, ки айни замон корҳои сохтмонӣ бо маром идома доранд. дар доираи амалигардонии созишнома байни ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Россия оид ба сохтмон ва муҷаҳҳазгардонии 5 муассисаи таълимӣ ва таълимашон ба забони русӣ дар шаҳрҳои Душанбе, Бохтар, Хуҷанд, Турсунзода ва Кӯлоб сохтмони иншоотҳо ба нақша гирифта шудааст. Ҳар як иншооти мазкур барои 1224 ҷои нишаст дар як баст пешбинӣ гардидааст ва сохтмони иншоотҳо соли 2021 оғоз гардиданд. айни замон корҳои сохтмонӣ дар иншоот бо маром идома дорад ва дар назар дошта шудааст, ки моҳи сентябри соли ҷорӣ иншоотҳои мазкур сохтмонашон ба анҷом расонида ба фаъолият шурӯъ менамоянд. воқеан дар сурати мақсаднок истифода бурдани маблағҳое ки аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурӣ ва дигар шарикони рушд барои бунёди муассисаҳои соҳаи маорифи мамлакат ҷудо мегардад, метавон такони ҷиддиеро дар ин соҳа мушоҳида кард. ҳамчунин дар доираи он имкон аст ки ҳамаи муассисаҳои бунёдшаванда бо шароити созгор ва таҷҳизоти зарурии таълимӣ таъмин карда шаванд.